Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 17 сентябр дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ки ба 20-мин солгарди таъсиси ин созмон бахшида шудааст баргузор мешавад. созмони ҳамкориҳои Шанхай яке аз бонуфузтарин созмонҳо ба ҳисоб рафта бо васеъ шудани ҷуғрофияи муносибатҳо нуфузаш тадриҷан баланд мешавад. созмони ҳамкории Шанхай аз давлатҳои узви комилҳуқуқ, нозир ва шарики муколама иборат мебошад. соли 2021 нишасти шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шаҳри Душанбе бо ҳузури сарони давлатҳои абарқудрати ҷаҳон таҷлил карда мешавад. мавзӯъро Наврӯзшоҳи Азизулло пайгирӣ намудааст. иштироки фаъоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ҳадафи таҳкими муносибатҳои неки ҳамсоягӣ, равобити боэътимод ва дӯстона дар байни давлатҳои аъзо ва нозири созмони мазкур, инчунин таъмини амнияту оромӣ ва рушди устувори иқтисодӣ дар минтақаро пайгирӣ мекунад. омадааст дар консепсияи сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. эътимоди тарафайн, дӯстӣ ва ҳамсоягии нек, ҳифз ва таҳкими сулҳ, муқовимати муштарак бо терроризм, сепаратизм ва экстремизм дар ҳама гуна зуҳуроти онҳо, мусоидати ҳамаҷониба ба рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ дар минтақа, дастгирӣ ва рушди муносибатҳо бо дигар давлатҳо ва созмонҳои байналмилалӣ аз ҳадафҳои асосии фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай бармеояд. созмони ҳамкории Шанхай соли 2001 таъсис ёфтааст. мавқеи Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай дар 20 соли фаъолият яке аз мавқеъҳои калидӣ буд ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар амалӣ кардани барномаҳои ҳамин созмон ва дар амал татбиқ кардани ҳадафҳои гузошташудаи созмон дар ҳамаи масъалаҳое буд, ҳам масъалаҳои сарҳадӣ, ҳам масъалаҳои амниятӣ ва ҳам масъалаҳои иқтисодие ки созмон гузошта буд, кӯшишҳои зиёд кард ва мавқеи бисёр хуберо соҳиб аст. имсол нишасти шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати Тоҷикистон мегузарад. созмони ҳамкории Шанхай аз давлатҳои узви комилҳуқуқ, давлатҳои нозир ва шарики муколама иборат мебошад. аз ҷиҳати ҷуғрофӣ тавсеа ёфтани созмон ба баланд шудани нуфузи он дар сатҳи ҷаҳонӣ мусоидат намудааст. созмони ҳамкории Шанхай 20-мин солгарди худро қайд мекунад ва хушбахтона ин ҷаласа дар як сатҳи баланд дар кишвари мо баргузор мегардад. бо шарофати ин ҷаласа сарони кишварҳои абарқудрати ҷаҳон ва минтақа ба Тоҷикистон ташриф меоранд ки ин нуфузи Тоҷикистонро, кишвари моро дар арсаи байналхалқӣ боз ҳам болотар мебардорад. дар 20 соли фаъолият созмони ҳамкориҳои Шанхай ба платформаи муваффақи ҳамкории бисёрсоҳавӣ табдил ёфт ва нуфузи худро дар арсаи байналмилалӣ тадриҷан баланд мебардорад. Тоҷикистон чун давлати соҳиби истиқлол ва узви комилҳуқуқи созмон дар тасмимгириҳои асосии он нақши муҳим дорад. моҳи сентябри соли 2021 сарони давлатҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шаҳри Душанбе ба ҳам меоянд. дар ин тадбири муҳим ки ба 20-мин солгарди таъсисёбии созмон ё ҷаласаи ҷашнии он рост меояд, аз фаъолияти 20-сола натиҷагирӣ ва самти кори минбаъдаи он бо назардошти эҳтироми ҳамдигарӣ мушаххас карда мешавад. аҳамияти ин ҷаласа барои Тоҷикистон бениҳоят муҳим мебошад ва дар ин ҷаласа масъалаҳои аз нигоҳи сиёсӣ ва иқтисодӣ ва ҳам масъалаҳои амниятӣ матраҳ хоҳанд шуд дар оянда ва барои рушди кишварҳои ҳам минтақа ва ҳам ҷаҳон бисёр муҳим мебошанд. истифодаи бештари имкониятҳо барои тақвият додани робита дар доираи фаъолияти созмон зери таваҷҷуҳи хосса қарор дорад ва минбаъд бо фарогир шудани самтҳои иқтисодию тиҷоратӣ рушди фаъолият таъмин карда мешавад. бо назардошти он ки моҳи сентябр дар шаҳри Душанбе нишасти шӯрои сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай баргузор мегардад, имрӯз таваҷҷуҳи ҷомеаи ҷаҳон ба Тоҷикистон нигаронида шудааст. дар доираи баргузории ин тадбири сатҳи баланди ҷаҳонӣ ташрифи сарони давлатҳои дуру наздики сайёра, коршиносони байналмилалӣ, намояндагони корпусҳои дипломатӣ ва воситаҳои ахбори оммаи бонуфузтарин шабакаҳои ҷаҳонӣ дар назар аст. айни замон омодагӣ барои баргузории ин ҷаласаи сатҳи баланд идома дошта, он ба таҳким ёфтани нуфузи рӯзафзуни Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ ва тақвият ёфтани робитаҳо бо созмонҳои байналмилалию давлатҳои дуру наздики сайёра асос мегузорад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Баҳодири Қурбон, Фирӯзи Мусо, барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар ноҳияи Раш дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун ҳамчунин роҳҳои маҳаллӣ низ бунёду навсозӣ карда мешаванд. дар деҳаи Қазноқ бо саҳми соҳибкорон 1 километр роҳ навсозӣ карда мешавад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Лахш.
солҳо боз шурӯъ аз шоҳроҳи автомобилгарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи шаҳраки ғарбнавобод то маркази деҳаи қазноқи ҷамоати деҳоти ба номи Нусратлоҳ Махсум ки масофаи роҳ қариб 1 километрро ташкил медиҳад, барои ҳаракати нақлиёти сабукраву боркашон мушкилиҳои зиёде пеш меовард, зеро ин масири роҳ солҳои 60-уми қарни гузашта бунёд шуда бар асари офатҳои табиӣ бештари қисматҳои он ба таъмиру азнавсозӣ эҳтиёҷ дошт то ҳаракати мӯътадили нақлиёт таъмин карда шавад. Ина ёрдами ҷавонҳо ба ёрдами ҳамин мардуми деҳа қариб 1 километр роҳи ҳамин деҳаро ки дар ҳолати садамавӣ буд имрӯз асфалтпӯш кардем. Дар оянда нақша дорем ки боз як ана варзишгоҳ, ҷои футболбозӣ, волейболбозӣ, ана ҳамин дурмадани қишлоқда ҳастай ният дорем ки оянда вайшам ҳамин хел мақсад ободонӣ кунем. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ паҳнои роҳи мошингар то 7 метрро ташкил намуда дар ду шафати роҳ қубурҳои обрав ва роҳи пиёдагард бунёд карда мешавад то мардум аз иншоот солҳои тӯлонӣ истифода намоянд. барои хусифат асфалтпӯш намудани роҳи мошингарди деҳаи қазноқ дар ҳамкорӣ бо корхонаи асфалтбарории шаҳри Душанбе мутахассисони соҳа ҷалб гардида бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор кор карда истоданд. ҳаҷми корҳои таъмирӣ ва асфалтпӯш намудани роҳи мошингари деҳаи қазноқ 1 миллион و 500 ҳазор сомониро ташкил намуда барои иҷрои корҳои пешбинишуда ҷавонон ва мардуми деҳа саҳми худро гузошта истоданд то роҳҳои деҳот боз ҳам ободтар шавад. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои мошингарди байни деҳаи ҷамоати деҳоти қазноқ ки солҳои тӯлонӣ ба таъмири асосӣ эҳтиёҷ доранд баъди барқарорсозӣ пурра асфалтпӯш карда мешаванд. дар ҳудуди ҷамоат зиёда аз 3 километр роҳҳои мошингар асфалтпӯш карда шуда корҳои ободонӣ дар дигар деҳо идома дорад. раванди корҳои ободонӣ дар ҳудуди дигар маҳаллаву деҳоти ноҳияи Рашт авҷи тоза касб намуда мардум дастаҷамона меҳнат карда истоданд то ин ватани азизамон боз ҳам ободу зеботар шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси давлати соҳибистиқлол ва ҳуқуқбунёд давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ ва рушди иқтисоди миллӣ иқдомҳои заруриро амалӣ намуд. дар ҷамоати деҳоти шаҳри Ҳисор бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. дар ҷамоати деҳоти орёни шаҳри Ҳисор ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои рангини фарҳангӣ ва роҳпаймоию намоиши дастовардҳои хоҷагии халқ доир гардид. нахуст дар деҳоти мазкур дар доираи тадбирҳои ободонӣ чанд иншооти таъиноти хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бояд гуфт ки давоми 3 соли охир дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ин ҷашни миллӣ дар деҳоти мазкур чанд иншоот бунёду навсозӣ гарда боиси тақвияти инфрасохтору кору хизматрасонӣ гарда даҳҳо нафар соҳиби ҷойи кор гардиданд. сипас бо иштироки доираи васеи сокинон чорабиниҳои оммавӣ ба истиқболи ҷашни солгарди истиқлолияти давлатӣ доир гардид. дар роҳпаймои ҷашни мактаббачагон, кормандони корхонаву идораҳо ва дар маҷмӯъ сокинон бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ иштирок намуданд. гуфта шуд ки маҳз истиқлолияти давлатӣ боис гардид ки дар мамлакат соҳаҳои гуногун рушд намоянд ва сокинон бо дасту дили пок пайи рушду пешрафти ояндаи ватани маҳбуб камари ҳиммат банданд. дар намоишгоҳи дастовардҳои хоҷагии халқи сокинони деҳот низ ки дар сатҳи баланд ташкил карда шуда буд, сокинон намунаи маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар дастовардҳое ки соҳаҳои гуногун дар ин солҳо ба даст овардаанд манзури ҳозирин гардонда шуд. барномаи рангини фарҳангӣ низ манзури ҳозирин гардонда шуд ки хеле хубу хотирмон сурат гирифт. дар деҳоти Наобод низ ба истиқболи ин ҷашни умумимиллӣ чандин иншоот ба истифода дода шуд. тадбирҳои ободонӣ боис гардид ки даҳҳо нафар бо ҷойи кор таъмин гардида инфрасохтори деҳот такмил ёбад. расидан ба соҳибихтиёрӣ, соҳибдавлатӣ ва озодӣ ки азизтарин ва муқаддастарин арзишҳо барои ҳар як шахс дониста мешавад, имрӯз насиби миллати мо гардидааст ва дар ҳифзи он бояд ҳама фидокорона фаъолият намоем. сипас бо иштироки сокинон роҳпаймоии ҷашнӣ доир гардид ки хеле хубу хотирмон идома ёфт. ҷашни истиқлолият муҳимтарин ҷашни давлатии миллати тоҷик буда бояд ҳар як сокини Тоҷикистон ин дастовардро ҳамчун гавҳараки чашм ҳис намояд ва дар ободонию гулгулшукуфои ватани соҳибистиқлол содиқона камари ҳиммат банданд.
در جماعت دیهاتی میرزا رضای شهر حصار نیز تنتنه‌های سالگرد 30 استقلالیت دولتی با برگزاری اقدام‌های خیرخواهانه، تدبیرهای بنیادکاری و چاره‌بینی‌های فرهنگی جریان گرفت. دوره تاکیدگردی دوام سال‌های صاحب استقلالی با تلاش‌های پیگیرانه حکومت مملکت ساحه‌های گوناگون اقتصادی ملی بالا رفته، مخصوصاً در ناحیه‌های کوهستان انفراستراکتور معاصر، کار و خدمت رسانی و رشد ساحه کشاورزی به قید گرفته شد. دوام این سال‌ها مخصوصاً در شهر حصار انشاءات زیادی اهمیت اقتصادی و اجتماعی و خدمت رسانی داشته مورد بهره برداری قرار داده شد که در سمت با جای کار تامین کردن اهالی و با این واسطه بلند برداشتن سطح نیکوحوالی مساعدت نمود. برنامه رنگین فرهنگی که انجام بخش تنتنه‌های استقلالیت دولتی بود از جانب اهل هنر در سطح بلند تشکیل کرده شده از جانب حاضرین با خوشی پذیرفته شد. استقلالیت تنتنه خرد و اندیشه ملت سالار که بنیاد تاجیک آغاز مرحله نوین دولت‌داری ملی، عامل اتحاد و سرجمعی مردم فداکار وطن دوست ما، وسیله مهمترین حفظ اصالت و هویت ملی و مهمتر از همه نشانه واضحی هستی ملت به شمار می‌رود. با استفاده از شرایط مساعد، دهقانان ناحیه فرخار در میدان بیشتر از 5000 گکتار کشتی تکراری گذراندند که فعالیت دهقانان در این سمت نظررس است. امسال کشاورزان ناحیه فرخار در میدان زیاده از 1700 گکتار شالی کشت نمودند که حاصل دلخواه به دست آوردند. گزارش خبرنگاران ما. در استفاده مقصدناک زمین و وسعت بخشیدن کشتی زراعت کشاورزی و سبزوات و پالایزی‌ها شروع از زمین‌های نزد حولگی و خوجگی‌های دهقانی و جمعوی ناحیه فرخار اهل زحمت پرمحصول فعالیت می‌نمایند. امسال میدان کشتی زراعت و سبزوات و پالایزی‌ها در خوجگی‌های دهقانی و جمعوی ناحیه فرخار وسیع به راه مانده شد که محصول مهنت دهقانان با ثمر و نتیجه بخش است. در برابر استفاده با ثمر قطعه‌های زمین خوجگی‌های دهقانی و نزد حولگی فعالیت خوجگیداران در شرایط گرمخانه‌ها نیز خوب به نظر می‌رسد. در گرمخانه‌های دائم عمل کننده و موسمی دهقانان ناحیه فرخار اینچنین دهان نامگاه سبزوات کشت نمودند که حاصل فراوان گرفتند. در دهات فرخار و 20 سالگی حدود زمین خوجگی‌های دهقانی پوره و ثمرناک استفاده گرده اهل زحمت زراعت کشاورزی و پالایزی‌ها کشت نمودند که این شب روز به کارکرد بین قطارها مشغولند. در سال روان ما کشاورزان ناحیه در میدان 24584 گکتار اویدی دورنمای ترکیب کشتی زراعت‌های کشاورزی کشتی زراعت‌های کشاورزی گذراندند. اصلا در کشتی زراعت‌های کشاورزی ما در میدان 11240 گکتار زراعت‌های غله‌دانگی، 1014 گکتار سبزوات، 10701 گکتار زراعت‌های تکنیکی، 780 گکتار زراعت‌های پالایزی، در میدان 507 گکتار زراعت‌های خوراک چاروا کشت گذراندیم و جمع‌آوری و گنداشتن حاصل زراعت‌های کشاورزی امروزها دوام دارد. بغیر از این نیت کردیم که در بعد جمع‌آوری زراعت‌های غله‌دانگی در میدان 5616 گکتار کشتی زراعت‌های کشاورزی را در کشت تکراری گذرانیم. تا این روز این نقشه را ما بازیاد اجرا کردیم در همه بخش‌ها بغیر از در سکتور جمعیتی و خوجگی‌های دهقانی در بخش اهالی میدان 8000 گکتار موافق دورنما باید کشت گذرانده میشد. ما این دورنما رو به اجرا رساندیم. کشاورزان ناحیه فرخار در برابر از یک قطعه زمین گرفتن 2 یا 3 حاصل اینچنین میدان کشت زراعت کشاورزی و سبزوات را بیش از هر وقت دیگر وسیع نمودند. دهقانان در ناحیه فرخار امسال بیشتر کشتی تکراری جواری مکه و شالی و دیگر زراعت کشاورزی را به راه ماندند که حاصل انتظاری به مقصد موافق خواهد بود. در اجرای دستور سپارش‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اویدی تامین امنیت عضوخواری مملکت ما در کشت تکراری به زراعت‌های غله‌دانگی دقت محض دادیم. نقشه کشتی شالی، مکه دان، لوبیاگیا و مکه دان را برزیاد اجرا نمودیم. ما در همه بخش‌های خوجگیداری هم جمعیتی و هم اهالی به جای 1500 گکتار ما در میدان 1710 گکتار کشتی شالی گذراندیم. اینچنین در همه بخش‌های خوجگیداری هم در کشتی اصلی و هم در کشت تکراری ما در میدانی زیاده از 2850 گکتار مکه دان کشت نمودیم. این روزها پرورش و نشونمای زراعت‌های در بالا ذکر شده دوام دارد و ما سعی کوشش داریم که از آن حاصل بلند به دست بیاریم. اگر در سال 2020 ما از میدان 1562 گکتار زیاده از 7314 گکتار شالی به دست آورده باشیم، امسال نیت داریم که این نقشه را تا 9000 تن رسانیم. بنیاد باغ‌های نوی به صادرات نگرانده شده در ناحیه فرخار سال از سال وسیع برآ مانده می شود که باغداران بیشتر نهال درختان اولیو زردآلو، بادام و چهارمغز شنانیدند. از باغ موجوده اولیو زردآلو و بادام در دهات 20 سالگی ناحیه فرخار اهل زحمت سالهای اخیر حاصل فراوانی میوه میگیرند. استفاده مقصدناک زمین از سوی خوجگیداران در سطح ضروری برآ مانده شده. در بین
қатори боғ ҳамасола кишти полезию сабзавот ва зироати кишоварзӣ гузаронида мешавад. Кишоварзони ноҳияи Фархор дар истифодаи мақсадноки замин аз ҳарвақта дида фаъолияти босамар намуда дар истеҳсоли маҳсулоти тарутоза ва таъмини бозорҳо саҳми фаъолу назаррас доранд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансияту хонобод бошед.